салом алейкум дӯстони азиз ва шахсоне ки моро тамошо карда истодаед. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз ман мехоҳам як хушхабари олиро барои шумо расонам ки бо ташаббуси дастгириҳои беандозаи шумо дӯстони азиз, имрӯз рӯзи 6 май YouTube канали мо ба 4000 нафар расид, ба 4000 нафар обуначӣ ва ба муносибати ин рӯзи олӣ ман мехостам ки барои шумо як омӯзиши ройгони дигар пешниҳод намоям дар мавзӯи YouTube канал. Платформаи олӣ аст барои пешравии бизнесатон ва барои пешравӣ кардани каналатон. Ва имрӯз барои шумо ман дар ана ҳамин мавзӯъ камтарак мефаҳмонам. Бисёре аз одамон мехоҳанд ки дар YouTube канал кушоянд, мехоҳанд ки пешравӣ кунанд, мехоҳанд ки видео партоянд ва пул кор кунанд. Ва имрӯз ман мехоҳам барои шумо гап занам ки дар YouTube кадом қонунҳо ҳаст, кадом сирҳо ҳаст ва кадом роҳҳоро истифода бурда шумо метавонед ки пешравӣ намоед. Инак шурӯъ мекунем. Бинед дӯстони азиз, якчанд сири пеш бурдани канал аст дар YouTube. Ман ҳозир сирроша барои шумо гап мезанам ва аз таҷрибаи худам ки чӣ хел канала кушодам, чӣ хел мушкилиҳо буд, кай пешравӣ шуд, ҳамаша барои шумо нуқта ба нуқта гап мезанам. Бинед, якум сир ҳамин аст ки шумо бояд ки контент тайёр кунед, яъне видео тайёр кунед, он чизеро ки хуб аз дастатон мебиёяд ва анҷом доданаша дӯст медоред. Ҳар яки мо шуморо худованд як намуд истеъдоде додааст ки вай истеъдод бениҳоят дар шахсияти мо хуб инкишоф ёфтааст. Масалан, баъзеҳо масалан метавонанд ки соҳаи кулинарияда, хӯрокпазида як намуд осон хӯрок мепазад ки дигарон наметавонанд ҳам коро карда. Масалан, як шахсият дигар дар соҳаи варзиш, як шахсияти дигар масалан дар соҳаи ҳисобкитоб кардан. Ҳар каса худованд ҳар хел истеъдод додагааст. Ва чӣ хел мо ҳамин истеъдоди худамона ёбем, ҳамон кора мо осон карда метавонем. коре ки дигаро қин метавонанд карда, ҳамон кор барои мо карданаш осон аст. Ва мо ҳамон кора кардана дӯст медорем ва худамона маҷбур намекунем ки ҳамон кора кунем. Барои чӣ? Барои ки осон аст барои мо. Ана ҳамин истеъдоде аст ки барои шумо истеъдоди худовандӣ аст ва ана ҳамин соҳаро шумо интихоб карда дар YouTube пешравӣ кунед. Масалан, баъзе интихоб мекунанд соҳаҳое ки ва ё дӯст медоранд. Шуморо ҳам пеш аз он ки дар YouTube кора сар мекунед, канала мекушоед, шумо вибр кунед, интихоб кунед ана ҳамон соҳае ки шумо мехоҳед ки дар ана ҳамон соҳа пешравӣ кунед. Масалан, соҳаи варзишда мехоҳед ки видео карда партоед, соҳаи кулинарияда, соҳаи финансда, соҳаи мотиватсияда, соҳаи кинода, кадом соҳада, кадом соҳае ки шумо истеъдод доред, ҳамон соҳада интихоб карда видеотона партофтан мегиред. Анаку бинед дӯстони азиз, мо якум қонуна фаҳмидем ки мо шумо бояд видео контенте тайёр кунем ки ҳамон соҳае да бошад ки ҳамон соҳа истеъдоди мо бошад. Барои чӣ? Барои он ки мо дар YouTube бисёр видео мепартоем. Барои ҳамин қа мода дар кор аст ки ҳамон соҳаеро интихоб кунем ки мода тайёр кардани видео, снимат кардани видео осон бошад, мушкил набошаду худамона масалан маҷбур накунем ҳамин соҳада. Дуюм қонун дисциплина дошта бошед, яъне интизом дошта бошед. Дисциплина чӣ аст? Дисциплина ин анҷом додани корҳое аст ки мо шумо намехоҳем барои ба даст овардани он чизе ки мо мехоҳем. Яъне дар YouTube як қонуне аст ки ҳозир ман дар сеюм раздел мефаҳмонам. Як қонуне аст ки ҳамон қонуна мо бояд риоя кунем. Агар ки хоҳем ки дар ҳамин YouTube даромади калон да бубурем, аудиторияи калон ҷамъ кунем. Ва барои ҳамин қонуна натиҷаашда баромадан мода дисциплина дар кор. Яъне масалан ҳамин вақта видео партофтан дар кор, значит партофтан дар кор. Партофтан дар кор бошад, значит ки партофтан дар кор. Бе ягом отложени кардан, мо ҳам вақт соатша бояд видеоро партоем, шутоби ки ҳамон қонуни YouTube иҷро карда пешравӣ кунем. Бинед дӯстони азиз, ҳар се рӯз мо шумо бояд ки дар YouTube каналамон якта видео партоем. 4 сол подряд, 4 сол пайҳам. Яъне агар ҳисоб кунем, дар як моҳ 10 та видео мешавад. Дар як сол 120 та видео мешавад. Ва дар 4 сол 480 та видео мешавад. Ами 4 сол шумо пайҳам YouTube каналтона пеш баред бе ягом реклама, бе ягом масалан
ягон кас шумо реклама мекунед, ягон кор мекунед, бе ягон ҳамин чизо бо меҳнати худтон шумо метавонед ки дар YouTube натиҷаи калонда бубуред, ҳам аз YouTube пул кор кунед, ҳам аз рекламае ки одамо аз шумо мехаранд пул кор кунед ва ҳам ягон бизнеси худтонро мекушоед, ҳамон бизнесро дар YouTube каналтон реклама мекунед, дар подписчикотон и пешравӣ мекунед. Бинед, барои ҳамин қонуна иҷро кардан шумо дар корае ки дар як моҳ 10 та видео партоед, 4 сол подряд. Ина сир барои одамое ки мехостанд дар YouTube пешравӣ кунанд. Агар ки шумо ҳамин хел масалан гӯем тоқат дошта бошед, шумо метавонед ки ана ҳамин роҳа равед, пешравӣ кунед. Ва ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ман ҳамин роҳа рафтестам ва биёед ман шумода нишон медиҳам аз таҷрибаи худам ки чӣ хел ман сар кардам YouTube пешравӣ карданша натиҷа биромаданда. Якчанд намуд мавзӯъ интихоб мекунем шитобе ки барои мардум ҳар хел бошанд. Масалан ман интихоб кардагиам истеъдоди ман чи аст? Истеъдоди ман одаморо баромад кардан ва одаморо мотиватсия додан, одаморо омӯзиш додан. Ва ман ҳамин истеъдодама истифода бурда ҳам мардумда омӯзиш медиҳам, ҳам бизнеси худама, ҳам Faberlic дар мардум пешниҳод мекунам ки метавонанд ки қадимо ҳамкорӣ кунанд. Ва бинед, вобаста ба ҳамин мавзӯъ ман худам бинед Faberlic, маслиҳатҳои муфид, саргузашти шахсони муваффақ, наворҳои мотиватсионӣ, ҳамин хел ман барои худам контент тайёр кардаги ҳастам ки дар ҳамин соҳаҳо контент мепартом. ва шуморо метавонед ки ҳамин соҳада мисол агар шумо соҳаи кулинарияро интихоб кунед, шумо метавонед ки ҳамин хели якчанд намуд мавзӯъ интихоб кунед. Якум мисол мавзӯъ салат, дуюм десерти, масалан сеюм остри хӯрокҳои тез, масалан чорум хӯрокҳои масалан сладки ва якчанд намуд хӯришҳо дигар чизо. Масалан барои чи ман бисёртар агар аҳамият дошта кулинария мегум, барои ки ман ҳамин соҳаи кулинариядам завқ дорум. Соҳаи масалан стрижкадам завқ дорум, масалан мӯи сар кам кардан, мӯи сартарош мегӯянд, ҳамин соҳадам мисол завқ дорум, ҳамин корро ман карда метавонам. Мисол ман соҳаи варзиша маш дорум, шавқ дорум, бисёртар футбола дӯст медорум, волейбола дӯст медорум, баскетбола. Ҳамин соҳаро ман дӯст медорум, ҳамин соҳаро ман иҷро мекунам. ҳамин корро мана маъқулай. И шуморо ҳам ҳамин соҳаҳода метавонед ки мисол ҳар як кас аз худаш чизе ки маъқул шай, ҳамин хеле якчандта мавзӯъ интихоб мекунад, вобаста ба ҳамин мавзӯъаш видео тайёр карда дар YouTube мепартояд. Далши ана ку биёед ман шуморо аз нишон медиҳам ки канала кай кушодем ва чӣ хел пешравӣ кардана сар кардем. Бинед, канал ҳамин YouTube канали ман рӯзи 16 сентябри соли 2021 кушода шудаги буд. Аввал ранги ҳамин одамое ки мисол несериозно ҳамин вақте канал мекушоянд уқа сериозно относиться намекунанд, манам ҳамин хел будам. Лекин ба гузашти вақт шукри худо оста ман ҳамин чиза сериозно қабул кардам. Ана ку бинед, канал рӯзи 16 сентябр кушода шудаги дӯстони азиз ва ҳамин моҳи сентябри соли 2021 мебинем. Бинед, дар моҳи сентябр моҳи аввале ки мисол ман YouTube канал ма кушодам, кора сар кардам, 38 та подписчик ҷамъ кардам. Ина бинед инҷа 38 та подписчик ва 1815 просмотр ай рӯи видеое ки партофтам. Натиҷаи хуб, натиҷаи бениҳоят олӣ. Анаки дал шиша мерем. Моҳи октябр, бинед, дар моҳи октябр ман 8 та подписчик ҷамъ кардам ва 710 та просмотр. мумкин баъзеи шумо бигӯед ки ба ҷои пешравӣ абора поён фуромадистед. Да, YouTube ҳамин хел кор мекунад. YouTube аввал дисциплина доштани шуморо, содиқ будани шуморо нисбати ҳамин кортон месанҷад ки шумо чӣ қадар содиқед, чӣ қадар шумо метавонед ки видеора ба анаму вақт соаташ партоед. ман вақте ки ин результата дидам сахт дилмонда шудам. рости гап дигар нахостам пешравӣ карда. Лекин мара наставником сахт дастгирӣ кардан, гуфтанд ки давомте результат мешавад, мо бовар дорем ва бо ма давом додам. моҳи ноябр моҳи ноябр бинед, 3 та подписчик дар як моҳ ман 10 та видео партофтам, 3 та подписчик ҷамъ кардам, 126 просмотр. ана михел дидед.
ва 99% одамон дӯстони азиз вақте ки ҳамин натиҷаро мебинанд, вақте ки YouTube канал мекушанд, ҳамин натиҷашро мебинанд ки пешравӣ нашидестай ва ё тапаст кора мепартоянд. Мегӯянд ки чӣ ман нахо дар як моҳ 10 видео бигирем дар YouTube канал партом, ин қадар меҳнат кунем, 3 подписчик ҷамъ кунем. 3 подписчик чия? И 126 просмотр дақиқа меҳнати ман. Лекин ҳамин меҳнатҳои мо шумо дӯстони азиз оккупаятсия мешавад, хоҳед нахоҳед. Иё накопительный эффект метиҳанд мода. Ҳамин видеоро мо ҷамъ мекунем ба яке мепарад. Анака далши мерем. моҳи декабрда 8 подписчик, шукри худо камтарак хуба. Просмотро 322 та. Нормальный. моҳи январ 10 подписчик, 419 просмотр. Уже дидед? Ососа камакак боло рафтестай. моҳи феврал 18 подписчик, 880 просмотр. моҳи март уже баланд шид, бинед, 52 подписчик, 10534 просмотр. Далши моҳи апрел 163 та подписчики дигар зиёд шуд дар подписчикои ман. Плюс просмотрро бинед 7082 просмотр. Анаку бинед сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март, апрел 8 моҳ мада дар кор шид ки барое ки дар YouTube камтарак натиҷаи хуб да буброям, камтарак просмотри соз, подписчикои соз ҷамъ карда бутонам. 8 моҳ. Ва ман мехоҳам барои шумо гап занам ки дар ҳамин давоми 8 моҳ бо ман одаморо фаберлик даъват мекардам. Ва 8 моҳ да як нафарам даже мара нанавист фаберлик да ки биё ман қатъи кор мекунам. 8 моҳ ман фақат даъват кардам. Ана баъди 8 моҳ ба одамо нависана сар кардан. Яъне дидед дар коре ки мову шумо сабр дошта бошем ва дар коре ки ана ҳамин сабра постоянство вақт, яъне доимият мо видео карда партоем, иншоалло оккупаятсия мешавад, мо натиҷаи хуб мебурем. Интересни шида? Бинед, моҳи апрелда 163 та подписчик зиёд шид, уже просмотрорам 7082 та, уже зиёд шид, рафтем, далши мерем. моҳи майда подписчико 234 та зиёд шид и просмотро 11030 та. Далши амиқа шакардагӣ бидама и тренинг пештара буд. Просто ма аввали корро мехоҳам барои шумо нишон диҳам ки аввали кор чӣ хел қин аст. Аввал да як моҳ да 3 подписчик, 4 подписчик, 8 подписчик, 10 подписчик, ба ососа баъд чӣ шид? Зиёд шидан гирифт. баъди ана ҳамин моҳи май, баъд шукри худо моҳи майи соли 2022 ба мада натиҷаҳо ососа хубтар омадан гирифт. дӯстони азиз, алаку бинед ҳамин вақта ҳамин соат да подписчикои канали ма 899 та будай. дидед? 899 та будай. И просмотроша бинед 46535 просмотр. То моҳи мая, ай сентябр то мая 46535 та просмотр ҷамъ кардам. Ай ҳамаи видеое ки ман кардам. анаку бинед дӯстони азиз, видеои мара вақте ки ман дa'ват накардам, ҳаракат кардам, пешравӣ кардам бе ягон реклама харидан, бинед якумин зинада 31.2% видеои мара тамошо мекунанд одамо аз кадом ҳисоб? Аз ҳисобе ки YouTube видеои мара рекомендатсия да мепартояд. Медонед YouTube дар кадом ҳолат видеои шумо рекомендатсия да мепартояд? Дар ҳолате ки шумо дa'ват накунед 3 рӯз пас як видео партоед, як моҳда 10 та видео. ана ҳамин ҳолата ба мепартояд. Сраза не, баъди 8 моҳ, баъди 9 моҳ. ина хуб дарк кунед. дуюм, функсия вибр контента. Яъне одамо хичон самостоятельно дида ҳамин обложкаи видеои мара интихоб мекунанд, тамошо мекунанд. сеюм, внешние источники. ҳамин хел обични тамошо мекунанд. чорум, дар YouTube уже поиск метиҳанд мара мекобанд мардум 12%. панҷум, адресная строка. Масалан дар Telegram, дар WhatsApp, дар имо ягон ҷо дар силкаи YouTube та силкаи видеота реклама кунӣ, ҳамон ҷода тамошо мекунанд ва ғайра. Бинеда? Якум, аз ҳама да бисёртар одамо маро тамошо мекунанд аз ҳисобе ки
YouTube рекомендация метиҳад. ва ина шумо хуб дарк кунед ки вақте ки YouTube шумо рекомендация метиҳад, шумо метавонед ки пешравӣ калон кунед. анаки далш мерем. анаки натиҷаи мара бинед дӯстони азиз. дар рӯзи 6 майи соли 2023 шукри худои пок мегӯм. бениҳоят сахт шукргузорам ки ҳозир канали мара 2 сол нашидай. ина бинед. ай 16 сентябри соли 2021 сар кардам. 16 сентябри 2022 1 сол мешавад ва 16 сентябри соли 2023 2 сол мешавад. ма ина ҳозир имрӯз 6 майай дар 1 солу сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март, сентябр, август, июл, июн, май. 5 моҳ. 5 моҳ дига монда ки 2 сол шавад. яъне 1 солу 7 моҳда, 1 солу 7 моҳда ма 201 та видео снимат кардам. хушрӯ тамошо кунед бинед. 201 та видео. 201 та видео. як бор тақсим мекунем ки як 201 та видеоро чанд мешавад? 201 та видео тақсими агар 201 тақсими 10 кунем, тақсими 10 видео кунем, 20 моҳ. 20 моҳ. 1 сол 12 моҳай. 1 сол 12 моҳай бо 8 моҳи дигар. ма уже видео партофтам ай 1 моҳ зиёд уже. ай режими хидмата зиёд. бояд ки ма 201 та видео не 191 та видео партом, лекин ма уже аямун натиҷата дида зиёдтарак партагим. 10 видео зиёдтарак партагим дӯстони азиз. 1 солу 8 моҳа видеора ма партагим уже. яъне ҳар моҳ 10 таи видео ҳисоб кунед, худаш мебурояд. ана бинед. натиҷаи ма дар рӯзи 6 майи соли 2023 шукри худои пок 4000 подписчик, 201 та видео, просмотрора бинед. 451612 просмотр. 451612 просмотр. пул кор кардан аз YouTube. бисёр одамо ҳамин чиза савол метиҳанд. аз YouTube озима пул кор кардесам, лекин и хеле пули гигантский не. барои чи? барои ки дар Россия санксия и одамое ки ай Россия мара тамошо мекунанд, просмотрои ваё да мара пула метиҳанд. фақат ай мардуми Тоҷикистон, дига давлатҳо ма оз шумо да нишон метиҳем як через телефонам ки чанқа мисол ма обши пул кор кардам. ма да мисол пулш важни нестаю. барои чи? барои ки асламлои мада дар корае ки ма канал ма баланд кунам, аудитория баланд кунам. ина бинед дӯстони азиз. ина бинед. $18 ма кор кардам. намедонам метова наметова. $18. $18 дар 1 солу 7 моҳ $18 кор кардам. ва ин YouTube хеле қонун аст ёзи ки то $100 ҷамъ карда натуни. вақте ки $100 ҷамъ мекунӣ, бас сум ту метавонӣ ки дашотат бигирӣ. анаки ози айма ҷамъ шидеса $100 ҷамъ шава, ба метавонам ки сума дашотум гузаронам. иншоалло ки оянда ба ин чизорам бо нишон метиҳем мепартоем. ина ибад аз опити худам дӯстони азиз ки шумо бинед ки чӣ хел дар инҷо пешравӣ карда мешавад. ин кор барои одамои тамбалхуҷа, барои одамое ки дар худшон бовар надоранд, барои одамое ки масалан кора шурӯъ мекунанду қувваи то охир бурданаш надоранд нестай. ин кор танҳо барои одамое астае ки дар конца мехоҳанд ки ҳаракат кунанд, дар конца мақсад доранд ки ба мақсадшон бирасанд. ана ҳамин одамо метавонанд ки дар YouTube пешравӣ кунанд дӯстони азиз. ва иншоалло ман боварӣ дорам ки ҳамҷа видеоай ман мақсад мемонам, хеле мақсад мондагиам. иншоалло ман боварӣ дорам ки дар муддати 4 сол, инами то 16 сентябри соли 2024 не 25 22 1 сол мешавад, 23 2 сол, 24 25 то 16 сентябри 2025 иншоалло ҳаракат мекунам, ҳамин рафтан мегирам. айрои ҳамин плане ки ҳастай ҳар 3 рӯз пас 1 та видео, дар 1 моҳ 10 та видео, дар 1 сол 120 та видео. ма кӯшиш мекунам ки
подписчикома аз 50 000 зиёд кунам, бе ягон реклама харидам, бе ягон чи. Ва ма бовар дорам ки ҳамин чиз мешава иншоаллоҳ. ҳаракат кардесам. Анаку биёед дӯстони азиз, барои шумо ман як сира гап мезанам. Ман вақте ки баъд фаберлика уже пешниҳод кардам, вақте каналам популяр нишид, уже мардум тамошо кардан хушрӯ шид, подписчикҳо хушрӯ омадан, уже як видео ма то 30 заявкара мебиёя. Мисол то 30 одам менависа ки мо мехоҳем қати шумо ҳамкорӣ кунем, қати ҳамин одамо ҳамкорӣ мекунем, пешравӣ мекунем. Анаку бинед дӯстони азиз, ман мехоҳам барои шумо як чиза гап занам ки ҳеҷ вақт таслим шидан дар кор нестад, чунки тамоми ютуберони номдоре ки ҳозир миллионҳо подписчик доранд ва ё коршона ай нол сар кардагиян, ай нол. Ина биёед нишонтон метиҳам. Канали Instarding сами популярни мотиватсиони канал. Яке аз каналҳое ки ман сахт дӯстш медорам, ягон видеоша пропуска намекунам, ҳамаша тамошо мекунам, мада сахт мотиватсия метиҳад. Instarding ном дорад, кадоме ки подписатсия кардаги нестад, метавонанд ки бидоран подписатсия кунанд, бисёр маводҳои фоидаовар дорад. Бинед, 716 та видео дорад, 1 миллиону 860 000 подписчик ҷамъ кардагиай. биёед ҳамин бачаҳока гӯш мекунем ки чӣ хел ҳамин сар карда буд кора. Анамин Instarding. Ина биёед тамошо мекунем. Instarding, он уже там сменил 3 названия этот канал. Сколько было подписчиков за первые полгода? Как вы думаете? Ина бинед, мега ки дар 6 моҳи аввал чанда подписчик, ҳамин канале ки ҳозир гуфтам 1 миллиону 860 000 подписчик дорад, дар 6 моҳи аввале ки кора сар карда буд чанд подписчик дошт? Никто из вас не угадает, сколько было подписчиков за первые полгода. Вот существование канала. 250 человек, ребята. 250. 250 та мега, дар ҷа 239 та нишон додагиай, гап байни хумон аймада кам дагиай подписчикош. Ман дар 6 моҳи аввал ай 239 та зиёд доштум подписчик. Лекин бинед, и марда человек за полгода, представляете? Тогда так было тяжело, и сейчас тяжело, да, было набрать подписчиков. Я мог вообще плюнуть на это все, да, 250 подписчиков за полгода. А знаете, сколько было подписчиков за 16 год? Вот, смотрите скрин. 2400 человек, ребята, за 16 год. 2400 человек. Представляете, если бы я тогда сдался и сказал, да ну его нафиг, да? Я столько времени на это убил. Год там с хвостиком. И всего лишь 2400 человек. Но я не сдался, я пошел дальше. Я от этого кайфовал. Сколько у меня подписчиков за 17 год? Смотрите скрин. О, ну уже 34 тысячи, уже получше, но все равно мало, да? За 2 года я добился таких результатов. Ребята, все растет в геометрической прогрессии, понимаете? Не думайте, если у вас за полгода там, например, 500 человек, значит у вас за 2 года будет 2000 человек. Нет, это так не работает. Вы растете, вы развиваетесь, контент улучшается, информация становится лучше, вы набираетесь опыта, и подписчики будут расти, и просмотры будут расти. Теперь переходим в 18 год. О, здесь уже получше, плюс 88 тысяч. Но все равно, ребята, да, я смотрел на другие каналы и думал, блин, почему они так развиваются, да, почему мой канал так потихонечку растет, почему так? И вот 19 год, бам, плюс 500 000. Вот так вот, ребята, это работает. Плюс 500 000 подписчиков за 19 год. Всего 4 года, ребята, 4 года у меня на это ушло. Вот, я вам привел пример. Вот как это работает, если вы не сдадитесь. Представляете, потерпеть вам нужно всего лишь 4 года и все. Instarding. Дидед, амира мега ки 4 сол шумо дар корае ки шутоби ки дар ҳамин соат шумо пешравӣ кунед. Ҳастанд бисёр одамое ки сар мекунанд и мепартоянд мераванд. Ина барои мо шумо мисоли зинда. Ки ҳамин одамо мешиносад? Хабилей. Ҳамин бачак бинед, подписчикоша бинед, 157.5 миллион подписчик дорад. 157.5 миллион подписчик дорад. Бинед ки ҳамин бача чӣ мегӯяд? Хуб гӯш кунед. За 1 месяц я набрал всего 9 просмотров и 2 подписчика. Да як моҳ мегам ман 9 просмотру 2 та подписчик ҷамъ кардам. Да як моҳ. 2 подписчика? Так точно.
анаку бинед ки ҳозир чӣ хел зина Я набрал всего 9... ҳамин хел дӯстони азиз, барои ҳамин ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳеҷ вақт таслим нашавед. Ҳеҷ вақт ҳамин любой коре ки сар кардед, ҳамун кора бо боварӣ қавӣ то ба охир бурда расонед, хоҳед нахоҳед натиҷа мешавад. Ина ман барои шумо 200% кафолат метиҳам. Ва барои одамое ки дар YouTube мехоҳанд пешравӣ кунанд, мехоҳам барои шумо гап занам ки барои худтон мақсад намонед 1 сол 2 сол ё ки 5 моҳ 6 моҳ ё ки 10 моҳ, не 4 сол и 1 моҳда 10 видео, 1 моҳда 10 видео 3 рӯз пас. ана ҳамин ҳолата ба натиҷа мешавад. худованд ёру мададгоратон бошад. боварӣ дорам ки барои шумо контенти пешниҳод кардаи ман муфид буд. камакакам бошад маслиҳатҳои хуб додам. канали моро дастгирӣ кунед дӯстони азиз, ба дӯстонатон равон кунед. бо шумо будам Фирӯз. худованд ёру мададгоратон бошад то наворҳои баъдӣ. саломату сарбаланд бошед. эҳтиёт кунед.